خوش تو مسکو مسئله چیزی گفتیم گرانیت هم همون گپ مقصد راه و روی نای گایی پایخه همش تخمو جواب میتیم میگن که ما را سومومون میگیرن بعد راه به راه با چینده میروند همه خیلی هسته شما مثلا چه رفتیم اومدین؟ نه روسیه پنجریم مزدور که گرفته دیگه ده یگان جو یگان سوم ندادیم 13 هم سال سکتی همی همکاری کرده هستم یگان کمبودی نبود بهترین میگن که 5,500 مونه گرفتن سوق سلامت بردن آوردن ما از قتی بچه مصلحت کردیم که کسی که اینومی گلوس میگرانت گپ میزنه 5,500 نیو 5,000 ش میگیرن این رقمایی که میبینین این رقم‌ها رو گرفته سخرانیت کنین زنگ زنین با یار دوستای خودتون تقسیم کنین که اونها هم از خدمت رسانی همین بازارها استفاده ببرن. ассалому алайкум дӯстони азиз бародарон ва хоҳарони муҳоҷир шабакаи голос мигранта мебошад ва имрӯз як 3-4 хабари муҳим аст ки бояд ҳамаинро ба шумо бигӯям. яъне сабаби гуфтани ин хабарҳо ба шумо дар он аст ки бояд шумо аз ин хабарҳо огоҳ бошед аз хубиҳояш истифода бурда аз бадиҳояш яъне эҳтиёткор бошед ва ҳушёру зирак бошед ки дар ин хабарҳое ки ҳоло мегӯям ба ҳамин балоҳо шумо низ гирифтор нашавед. дӯстони азиз пеш аз хабар ба шумо як гуфтанӣ дорам ки мо ба наздики як озмун дорем ки дар ин озмун ҳамаи шумо метавонед иштирок кунед ва озмуни мо чунин аст ки онҳое ки ҷои аввалро мегиранд ба онҳо яъне ки мо ноутбук тӯҳфа мекунем, ҷои дуюм бошад планшет мегирад ва оне ки ҷои сеюмро мегирад яъне телефон бо падарка мекунем ва ин чӣ озмун аст ба шумо дар охири навор пурратар мефаҳмонам. ҳоло биёед мегузарем ба хабарҳо. хоб хабари хуше ки ба шумо ҳоло гуфтанӣ ҳастам ин аст ки шумо метавонед дар консулгарии тоҷикистон дар русия рафта праваҳои тарзи кӯҳнае ки доред дар тоҷикистон яъне солҳои гузашта гирифта будед шаҳодатномаи ронандагӣ метавонед онҳоро рафта дар консулгарӣ иваз намоед. ин якчанд вақт пеш мумкин набуд ва консулгарӣ эълон кард ки мумкин шуд аллакай шумо метавонед дар он ҷо рафта праваҳои худро иваз намоед. ман дар ин ҷо рақами телефонҳояшонро ва суроғаашонро мегузорам чӣ тавре ки бисёриҳо мегӯянд телефонҳояшонро намебардоранд вале шумо метавонед ба анамин суроғаҳо рафта корҳои худро буд намоед. барои ба он ҷо рафтан шумо ҳатман бояд чӣ ҳуҷҷатҳоро бубаред? шумо ҳатман бояд дар он ҷо шиносномаи худро нусхаашро баред, фарқ надорад ё шиносномаи хориҷӣ бошад ё ки шиносномаи тоҷикиятон. дуюм ҳуҷҷат бояд шумо справкаи духтур баред ҳамроҳи худ яъне ки справкае ки шумо солим ҳастед. сеюм ин ки шумо бояд анамон шаҳодатномаи ронандагие ки доред нусхаи онро бубаред ва ҳатман бояд шаҳодатномаи ронандагии шумо муҳлати эътибораш тамом шудагӣ набошад яъне срок действияш ҳоло монда бошад. нусхаи он дар кор мешавад ва чорумин ва шумо бигӯям ки ҳаққи хизматрасонии консулгарӣ барои иваз намудани шаҳодатномаи ронандагӣ $100 мебошад ва ҳатман шумо дар касса рафта $100 месупоред ва чеки онро ҳамроҳи ҳуҷҷатҳоятон бояд он ҷо супоред. ба шумо бигӯям ки ин ҳуҷҷат дар давоми 14 рӯз дода мешавад ва дорандагони ин ҳуҷҷат метавонанд дар 166 давлати рӯи дунё бо ана ҳамин ҳуҷҷати нав яъне шаҳодатномаи ронандагии тарзи биометрӣ метавонанд дар 166 давлати рӯи дунё мошин биронанд. ин ҳуҷҷат муҳлати эътибораш 10 сол мебошад. хуб мегузарем ба дигар хабарҳо ки хабарҳои хуш нестанд вале ба ҳар ҳол шуморо огоҳ мекунем ки ҳушёру зирак бошед то ин ки ба ҳамин балоҳо гирифтор нашавед. дар яке аз шаҳрҳои русия дар спецприёмник муҳоҷирон ба бетартибӣ роҳ доданд яъне ки онҳоро ба ҷонашон расиданд ва онҳо ба бетартибӣ роҳ доданд. камераҳои назоратиро зада шикастанд, матрасҳои худро гирифта оташ заданд. ҳамон онҳое ки нигоҳбони ҳамон спецприёмник ҳастанд аз уҳдаи хомӯш кардани бетартибӣ набаромада омонро ҷеғ заданд. омон омада ин бетартибиро яктарафа кард ва дар охир ташкилкунандаҳо ва иштироккунандаҳои ана ҳамин бетартибиро аз 3, 5, 8 то 15 сол кунҷи зиндон интизор аст.
бубинед ки бародарони азиз ба хотири як ҳуҷҷате ки намедонам 3500 нарх дорад ё ин ки патент супурданаш бошад ҳар моҳ 5000 ё ин ки 4500 шумо ҷони худро дар хатар нагузоред, масалан он кунҷи спецприёмникҳо наравед, ҳуҷҷатҳои худро сайри вақт яъне бикунед то ин ки ба ҳамин балоҳои бад гирифтор нашавед. ва ҳамин ҷо ҳам боз муроҷиати ман ба ҳамон нафароне ки манамон регистратсияҳои қалбакӣ мекунанд. Бародарони азиз, бубинед ки бародароне ки дар кунҷи спецприёмник ҳастанд, баъзе аз онҳо ин маҳсули ана ҳамон меҳнатҳои шумост ки бо додани ана ҳамон ҳуҷҷатҳои қалбакии шумо ба кунҷи зиндон рафтанд, яъне ба кунҷи спецприёмник рафтанд. ба ҳамин хотир бародарони азиз, дар навори гузашта ман як чизро фаромӯш кардам ба шумо мегӯям, яъне ки шумо аз Тоҷикистон ки омадед 15 рӯз вақт доред ки регистратсия кунед. шумо омадан баробар худи пагоҳаш регистратсия кунед ва регистратсияро ки гирифтед ба ягон ФМС ё идораи полис дар омада тафтиш кунед. агар он қалбакӣ баромад, фаршиви ҳеҷ гап нест. дар ин ҳолат шумо метавонед зуд рафта боз регистратсияи нав кунед дар ягон ҷое ки регистратсияҳои ҳақиқӣ мекунанд ва оне ки шуморо фиреб карду ба шумо регистратсияи қалбакӣ дод, ихтиёри вай дар дастаи шумост. ҳар чӣ ки мехоҳед бо он кардан мегиред. ё ин ки агар дар полис пурсанд ки ту инро аз куҷо гирифтӣ, намедонам, шояд мегӯӣ ки аз куҷо гирифтӣ, шояд намегӯӣ, инаш ихтиёри шумо аст, вале ба ҳар ҳол шумо метавонед ки зуд регистратсияи нав кардаву будубоши худро қонунӣ намоед. ва онҳое ки барои регистратсияи худро продление мекунанд, патент доред аллакай, яъне ки 3-4 моҳ ҳаст ки дар Русия ҳастед ва мехоҳед регистратсияи худро продление кунед ва дар ин ҳолат ба шумо регистратсияи қалбакӣ медиҳанд, шумо метавонед ба сарҳад рафта омада баъд регистратсияи нав кунед, барое ки мигратсионная картае ки шумо доред вай аллакай ҷазир шуд, яъне ки ҳамоне ки регистратсияи қалбакӣ кард ба шумо, ин мигратсионная картаи шуморо ҷазир карда партофт. шумо метавонед як бор граница рафта биёед. шарт нест ки шумо аз сар патенти нав кунед, чунки патенти шумо аллакай ҳаст, сертификат доред барои забон, таъриху ҳамаи чӣ доред, сертификат, яъне ки патент доред, ҳама чӣ доред. фақат шумо чикор мекунед? Сарҳад рафта меоед барои чӣ ки ба шумо мигратсиони картаи нав бидиҳанд ва дар ягон ҷои хуб, дар ягон ҷои нағз ки ба шумо боз ҳам регистратсияи қалбакӣ надиҳанд, дар ҳамон ҷойҳо рафта регистратсияи нав мекунед. хуб, ин ками маълумот буд. Мегузарем ба хабари дигар. дар шаҳри Екатеринбург ки яке аз шаҳрҳое мебошад ки дар он ҷойҳо ҳам чемпионати 2018 гузаронида мешавад, мардуми оддии ҳамон ҷойҳо ба ҳамин сайтҳои ахборотие ки мо мехонем, ба ҳамон сайтҳо шикоят карданд ки дарамон вақте тақ-тақ мешавад, нигоҳ мекунем ки милисаҳо ҳастанд, яъне полис ҳастанд, дарро мекушоем ва онҳо дохил мешаванду қарорҳои худро нишон медиҳанд ки мувофиқи қарор бояд хонаҳои шумо тафтиш карда шавад. мепурсанд ки дар ин хона чанд кас зиндагӣ мекунад, дар куҷо кор мекунед, соати чанд ба кор меравед, соати чанд аз кор меоед, соҳиби хона оё худи шумо ҳастед ё касе дигар ҳаст, оё дар хонаи шумо муҳоҷирон зиндагӣ мекунанд ё намекунанд ва ҳамаи ҳамон хонаҳое ки дар гирди шаҳр ҳастанд. яъне ки мақомоти Екатеринбург гуфтааст ки зонаи фифаро мо аз муҳоҷирон пок мекунем. зонаи фифа гуфта дар назар мегиранд онҳо ман ҳамон ҷое ки стадион ҳаст, гостиницаҳо ҳаст ки манон болельщикҳо дар он ҷо хоб мекунанд, супермаркетҳои калон аст ки аз он ҷо болельщикҳо ягон чиз мехаранд ва музею, парку, ҳамон ҷойҳое ки болельщикҳо дар он ҷойҳо сайру гашту тамошо мекунанд. хулоса ки агар ҳамиро ба назар бигирем, яъне ки ҳамон кулли шаҳр аст ва гуфтанд ки қариб то 1 километр ва атрофи ҳамин зонаи фифа тоза карда шавад. ман ҳамин шаҳрҳое ки шумо мебинед, дар ин шаҳрҳо фифа гузаронида мешавад, яъне чемпионати футбол гузаронида мешавад ва ана ҳамин тоза кардани зонаи фифа дар ҳамаи ҳамин шаҳрҳо сурат мегирад. ва агар шумо дар ҳамин шаҳрҳо бошед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар наздикии ҳамон гостиницаҳо, стадионҳо, супермаркетҳо бошед. агар худатон оҳиста оҳиста ба ягон қишлоқҷойҳо равед, чунки ҳатто ҳукумати Екатеринбург муҳоҷиронро ҳушдор додааст ва таъкид кардааст ки ба хоҳиши худатон зонаи фифаро тарк кунед, яъне ки аз ин ҷо баромада равед. ва фикр мекунам ки шояд ки бо наздик шудани
чемпионат аҳволи муҳоҷирон каме вазбинтар мешавад ва фикр мекунам ки дигар шаҳрҳо ҳам мана ҳамчунин қарорҳои худро мебароранд, яъне муроҷиат мекунанд ба муҳоҷирон, яъне онҳоро таъкид ва ҳушдор месозанд ки аз дохили шаҳр берун бароянд. ва ҳамчунин якчанд тамошобинони мо ки бо мо ҳамеша дар алоқа ҳастанд, дар Москав кору фаъолият мекунанд, ба мо навиштанд ки дар Москав дар корхонаҳои калон ба баҳонаи сакрашени тоҷикҳо ва узбекҳоро аз кор озод карда истодаанд дар баъзеашон. ва ин аз ҳоло чемпионат дар куҷо асту аллакай якчанд чорабиниҳоро онҳо аз ҳоло сар карданд. ба ҳамин хотир ба шумо мегӯям ки хубтараш ба ягон шаҳрҳое ки чемпионат намегузарад ба он ҷойҳо равед ва ё ин ки ба ягон деҳот ҷойҳо, яъне ки деревняҳо равед ва он ҷо шояд каме ҳам бошад, амн бошад. хоб дӯстони азиз, чӣ тавре ки дар аввали навор ман ба шумо ваъда кардам ки ба шумо мефаҳмонам ки ин чӣ озмун аст. озмуни шеър аст. шеър дар васфи муҳоҷир аст, яъне ки ҳар як нафари шумо метавонед дар ин ҷо иштирок кунед, шеъри худро дар васфи муҳоҷир, дар васфи ғарибӣ бинависед. Дар ин ҷо метавонад иштирок кунад ягон модарҳо иштирок кунанд, ҳатто дар васфи писари муҳоҷири худашон шеър бинависанд. метавонанд шоироне ки собиқа доранд, фарқ надорад, ҳар касе мехоҳад иштирок кунад, чунки туҳфаҳои мо туҳфаҳои бад ҳам нестанд. яъне ҷои якумро ноутбук медиҳем, ҷои дуюм планшет медиҳем ва ҷои сеюм телефони мобилӣ медиҳем. дар навори оянда ман ба шумо чӣ гуна шеърро қироат кардан ва равон карданашро ба шумо нишон медиҳам ки бо кадом почта метавонед равон кунед. ва ба шумо мегӯям ки як принсипҳои муайяни худро дорад ин озмуни мо, ки ҳамаи шеърҳо дар ин ҷо намешавад намоиш дода, яъне қабул намекунем ҳамаи шеърҳоро. ва дар навори оянда ман ба шумо ҳамаи туҳфаҳоро ҳатто нишон медиҳам ки ҳамаи мо онҳоро ба тозагӣ аз мағоза, яъне ки заказ кардем, бояд биёранд. хоб дӯстони азиз, агар навори мо ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман дар шабакаи мо обуна шавед ва дар оянда ки ин озмун оғоз мегардад, озмуни моро пайгирӣ намоед, тамошо кунед, онҳое ки шеърҳои худро менависанд ба онҳо баҳо диҳед ва якҷоя ғолиби озмунро муайян месозем. боқи худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. ба ҳар яки шумо барори кор мехоҳам.